Салом алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. Хуш омадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат қадру подписаться кунед. Ин ман ҳастам, доктор Бероз Маҳмаҷонович. Бародарои азиз, дар канали ман сбор барои клиника рафтасидай бутавонед дастгирӣ кунед. Аммо 1000 сомай, 500 сомай, чанд зурту мерасад дастгирӣ кунед. Я миқдори муайян пул ҷамъ шавад. Ман як ҷои худа бакушам, иншоалло вақте ки пеши ман омадӣ, ман бепулу беҳичи хизматрасонитра ҳисоб бепул мекунам. ҷое ки шумо мебинед инҷо мақсад клиника аст. Ман вақте ки қабул мекунам, албатта ки бачаҳои бечора пул мепартоянд. Не пул чӣ хел бо мепартоянд? Пул дар касса меспорам. Ман намехоҳам ки мақсад бародарое ки мисол азоб мекашанд пул диҳанд. Барои ҳамин бародарои азиз битавонед дастгирӣ кунед. Яъне барои як навбигари барои шумо аст ки мақсад шуморо дастгирӣ мекунем. Ҳамарӯза ба ман муроҷиатҳо ки вақте ки мешавад, вақте ба ман ба ҳар як диагнозкате ки ман мебинам, албатта ки ин бародарои мо як мушкили бисёр мекашанд дар бораи бемориҳошон, вале аз сабаби документ надоштанашон наметавонанд муроҷиат кардан. Шумо бирёед дастгирӣ кунед. Мақсад номери картара мемонед дар поён. Моро иншоалло ки шуморо дастгирӣ мекунем. Мо конкурсое ки мақсад шумо мекунед, бурда мекунед. Мақсад шумо ҳамо 1000 сомай чанд сомае ки мебиспоред, мақсад ман шуморо дастгирӣ мекунам. Ва бародарое ки мақсад баъзан саволо мешавад ки шумо пул ҷамъ мекунед, эҳсосон не гӯш кунед бародари азиз. Мо пули ягон каса нахӯрдем, намехӯрем иншоалло. Ному фамилияи ҳар як инсон навишта мешавад. Ман дар махсус китобе дорам ки дар ин саволо ҷавоб мегӯям. Вақте ки пеши ман омадӣ, ҳатман номи фамилия худа мебинӣ ки албатта хизматрасондагӣ ё не. Аламоварш ҳамин аст ки вақте ки касала ба дигар сим клиника ва дигар ҷо равон мекунем, мақсад барои як рентген ёки ӯзӣ бисёр мақсад пули калон меспорам бародаро азиз. Ва бори як бурга мегӯям ки чемай мо конкурсие ки шумо меспоред, пул боз мекунед, биёед моро дастгирӣ кунед. Мақсад ман нигоҳ мекунам, як билет мақсад 20,000 мефурӯшанд, шуморо мехаренам билетора. Барои як мошин шидаам, лекин агар бисем фикр кунем, саломатӣ барои инсон дар ҷои аввал меистад. Вақте саломатӣ бошад, албатта ҳама чиз мешавад. Вақте саломатӣ надошта бошад, ҳеҷ чиз намешавад. Барои ҳамин ман рӯзи шанбе иншоалло ки эфиром баъди соати 9 сар мешавад, шумо бироед дастгирӣ кунед. Ман кӯшиш мекунам ки ҳар ҳафта 2 бор 3 бор ақаллан эфир барам. Аз сабаби кори бисёр буданам рӯзгап наметавонам, лекин кӯшиш мекунам. Шумо бидонед видеои маро дастгирӣ кунед, ҳамин каналро дастгирӣ кунед. ин ҳамаш ба манфиати шумо, ба фоидаи шумо аст. Барои чӣ? Барои ки мақсад ман ҳамин вақте дар частни клиникаҳо вақте қабул мекунам мақсад беморонро, албатта пули калон меспорам. Дар Балиса мисол вақте ки ман ҷое ки ман кор мекунам онҷода мақсад гражданини Россия фақат ба полис хати метавонанд. Мақсад бо пропискашон Москва бошад метавонем қабул карда. А так ози вақти карантинда шумо худтон метавонед ки қабул карда наметавонед. Бадрои бародарои азиз, видеоро дастгирӣ кунед. иншоалло ки моро дастгирӣ мекунем. Ва нукта намона ки номери картара мемонам, ҳар як суме ки худат мепарто ҳеҷ куҷо намешавад. Ман иншоалло ки фарзанди мусулмонам, ҳеҷ каса фанди фиреб карданиям нестам ва ниятам надорам. Вақте дастгирӣ кардем, албатта ки дастгиритон мекунем. Худо нигаҳбон бошад, саломат бошед.